водии зарафшон аз давраҳои қадим бо ҳунармандони хеш шӯҳрат дошт. ҳунар бо зиндагии инсон робитаи устувор дорад. шахс дар ҷомеа бо заҳмату ҳунари воло миёни мардум соҳибқадр мегардад. дар барномаи ҷилои ҳунар тасмим гирифтем маҳсули ҳунари хиромон ҳамроҳи варо баҳратон рӯйнамоӣ кунем. ҳунар таскинбахши олами ботинии инсон аст. вақте ба эҷоди хиромон менигарем, аз завқи зебоофаринияш ҳаловат мебарем, зеро ӯ бо риштаҳои рангин зебоии табиат, ғаму шодии ҳаётро ба тасвир меорад. хиромон қаткардаи донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон, факултаи филология мебошад. соҳибкорзан аст. масъулияти зиёдеро ба дӯш дорад. бо фаъолияти созандаву иқдомҳои нек ӯ боварии халқро соҳиб гардидааст. хиромон ҳамроҳи ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент аз ҳавзаи интихоботии рақами 15 ҷамоати деҳоти Амондара мебошад. ду навбат вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент аз ҳавзаи интихоботии рақами 15 ҷамоати деҳоти Амондара мебошад. новбаста ба серкорӣ рӯй ба ҳунар овардаасту 20 сол аст дар ин ҷода заҳмат мекашад. ӯ матоъҳои гуногуну мувофиқ интихоб намуда рӯи нақшҳои кашидаи рассомон Мулкия Муҳаммадиева ва Мавзуна гулдӯзӣ, чокдӯзӣ, зардӯзӣ мекунад. дар офаридаҳояш рангорангии диёрро мушоҳида мекунед. дар ҳар як нақши гулдӯзӣ, зардӯзиву чокдӯзиаш маъниеро дарёфт мекунед. аз обод гаштани саразми бостонӣ фарзандони мо хеле шоду хуррам ҳастанд ва аз ин рӯ саразмро муборакбод намуда истодам. саразм 5500 сол муборак. дар ин нақшу нигоҳ мо 4 намуди ҳунарро истифода бурдаем. якум санъати тасвирӣ, дуюм занҷиракдӯзӣ, сеюм босмадӯзӣ ва чорум юрмадӯзӣ мебошад. санъату ҳунар дар ҳаёти одамон нақши пурарзиш доранд. табиати инсон зотан рағбат ба зебоӣ ва низом дорад. хиромон ҳунарҳои қадимаи миллиро омӯхта бо тобишҳои нав онҳоро эҳё карда пешкаши тамошобинон месозад. ӯ иштирокчии даҳҳо озмунҳо, намоишҳои ҳунарҳои мардумӣ дар вилояти суғд ва ҷумҳурӣ мебошад. бинандагон ба маҳорати ҳунарии хиромон баҳои баланд додаанд. ҳамон намуди санъати дастисохт, мӯҳрабофӣ, гулдӯзӣ, сӯзани дӯзӣ, зардӯзӣ, қолинбофӣ, бофандагӣ ва лӯхтакчасозиро меофарад. хиромон дар ҳунари зардӯзӣ аз ҳар ду навъи ин санъат, гулдӯзӣ ва заминдӯзӣ истифода мекунад. қайд мекунад ки ҳар як намуди ин санъатҳои мардумӣ моҳияти маросимӣ ва маъниеро дар худ ниҳон доранд. кӯшиш мекунам ки дар офаридаҳоям хусусиятҳои хоси мардуми зарафшонро инъикос гардонам, мегӯяд ҳамсӯҳбати мо. чоку сӯзаниҳои офаридааш бо нақшу рангҳои дилрабои худ хонаҳои арӯсу домод, гаҳвораҳои тифлонро имрӯз зеб медиҳанд. хиромон ҳунармандиро аз бибиҳояш Қумрӣ ва Ёдгора, модараш Зӯҳро ва эҷодкориро аз падараш нависандаи халқии ҷумҳурии Тоҷикистон Сорбон мерос гирифтааст. аз хурдӣ ба амали панҷаҳои ҳунарофарии бибиҳояш, модараш Зӯҳро зеҳн монда нозукиҳои ҳунарро омӯхтааст. мисли падар шабонгоҳ аз пайи омӯзишу эҷод аст, нақш меофарад ва рӯёҳои рангину зиндагисозро рӯи матоъҳо ба тасвир меорад. хиромон дар ҷашни 5500 солагии саразми бостон ҳунари хешро ба намоиш баровард ки ба дили тамошобинон роҳ ёфт. ӯ нозукиҳои ҳунари худро ҳифз намуда ба фарзандонаш интиқол додааст. бо заҳмати зиёд ва эҳтиёткорӣ рӯи матоъҳои интихоб намудааш бо маҳорат нақш меофарад ва фарзандонро талқин менамояд ки дар ҳунарофарӣ шитобкорӣ хуб нест. писарони хиромон ба кандакорӣ машғуланд. фориғ аз таҳсил
онҳо ба чорводорӣ ки майлу рағбат доранд ба падар дар чорвопарварӣ ёрмандӣ менамоянд. Хиромон бо шавҳараш Миров Мирзо 13 сол аст бо кирмакпарварӣ ки яке аз соҳаҳои қадимтарини кишоварзӣ ба ҳисоб меравад машғуланду аз тухмии хушсифат истифода мекунанд. дар баробари аз ҳунар бархурдор намудани фарзандон нисбати донишандозии онҳон низ таваҷҷӯҳи хоса дорад. зимни суҳбат огоҳ гардидем ки духтари Хиромон Зебо Мирзозода хонандаи синфи нӯҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 ҷамоати деҳоти Амондара таърихи саразми кӯҳанро хуб аз бар ва достони саразми алучи маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон муаллими варзидаву собиқадор Нуралии Дӯсталиевро ба пуррагӣ аз ёд кардааст. шаҳркадаи Сараз яке аз ёдгориҳои қадимтарини давраи нолӣ ва аввали асри биринҷӣ дар Осиёи марказӣ мебошад. дар болоби зарафшон 4 ёдгорӣ ва якчанд нуқоте ки ба ҳама зинаҳои давраи биринҷи хосбуда ошкор гардид. ин манбаъҳо маҳаллаи Сараз, қабри Зарча халифа, қабристони дашти Қозӣ, қабристони Чорбоғ ва ғайраҳо мебошад. масоҳати густариши ин ёдгориҳо то 140 километр қад ва 15-20 километр барро фаро гирифтааст. барои илми бостоншиносӣ умуман барои кулли инсоният кашфи бошишгоҳи Сараз бозёфти беназир будааст. бояд таъкид намуд ки заҳматҳои нахусткашофи Сараз Абдуллои Соқиро дар миёнаи дуюми солҳои 70 сар омад. ба амри тасодуф яке аз сокинони маҳаллӣ ба насаби Ашорари Тайлону Табарзин меёбад ва оқибат пас аз 6 соли андеша онро ба Исоқӣ медиҳад ва сирри Сараз равшан мегардад. кофтуковҳои бостоншиносӣ оғоз мегардад. Сараз масоҳати умумии 100 гектарро дар бар мегирад. саразмиён асосан ба кишоварзӣ ва чорводории хонагӣ машғул буданд. маъданро аз конҳои гирду атроф мегирифтанд. кину африёд, қораи фузулгудозӣ, хундонҳои сафолпазӣ, 150 намуд ашёҳои биринҷӣ ба монанди корд, ханҷар, табарзин, мӯҳри сурбӣ, ашёҳои тиллогӣ ва нуқрагӣ ёфт шуданд. барои халқи тоҷик бошад фахри беинтиҳо ва далелҳои мӯътамад ки решаи тоҷик то ба куҷо меравад. пас метавон муддаӣ шуд ки мо тоҷикон ба ҷаҳон тамаддун додаем ва оғози тамаддун аз мулки тоҷик сарчашма мегирад. солҳои аввали омӯзиши Сараз ақидаи роиҷ буд ки гӯё Сараз аз сепачаҳои начандон калон ва деҳаҳои дурраса мураттаб гардидаанд, вале тадқиқоту омӯзишҳо зери киштии зироат муайян намудааст ки ин ақидаҳо, ин гуфторҳо, ин андешаҳо билкул ботил аст. Сараз ин шаҳр аст на деҳо. иқлими мусоид, боду ҳавои соз, шароити қулай нахуст мардумро дар Сараз сарҷамъ намудааст. барои бароҳ мондани саноати сабуку вазнин кӯҳҳои зарафшон низ созгор будааст. лекин бояд қайд кард ки беҳтарин бозёфти Сараз гӯри маликаи Сараз мебошад. малика хеле ҷавон, тахминан дар синни 25 солагӣ вафот мекунад, аммо модар будани ӯ собит гардидааст. чӣ тавре ки тифл дар батни модар ҷойгир мешавад, он гуна одамонро дар қадим дафн мекарданд. номгузории маликаи Сараз ин худи муҷассамаи ӯ аз гил, гарданбанди тиллоӣ, шабеҳо аз лоҷуварду фирӯза, сафедаву упо, оина ин ҷиҳози ойрошоти малика буданд. шаҳрсозӣ дар тамоми сайёраи замин ҳанӯз дар миёнаи дуюми ҳазораи 4 ва ибтидои ҳазораи 3 қабл аз милод дар Шумеру Аккад, Мисру Ҳиндустон дар ҳазораи 3-2, дар Чин ҳазораи 1, дар Мезоамерика ва танҳо дар Аврупои Шарқӣ дар ҳазораи 2 қабл аз милод рушд карданд. Анасаразми панҷакенти Тоҷикистонам вобаста Анасаразми панҷакенти Тоҷикистонам дар охири ҳазораи 4 ва ибтидои ҳазораи 3 қабл аз милод вобаста ба ҳамон сол рушд кардасту инкишоф. бо чандин далел метавон Саразбро шаҳри қадима номид. вижа биноҳои монуметалӣ, кӯчаҳои сангпаршуда, нобаробарии молу мулки ба табақаҳои ҷудошавии ҷомеа, савдови тиҷорат, дӯконҳои сонеӣ, чармгарӣ, ресандагиву бофандагӣ, сангтарошӣ ва коргарди чӯб, хулас ҳама чӣ ки он мақбул ва ҳоло ҳам ин пешро маъмуланд. ҳамин аст ки рукнҳои хоси Осиё мебошад.
аслан наметавонад як қабила бе кӯмаку дастгирӣ ба муддати тӯлонӣ пойдор бимонад. мавқеи ҷуғрофияи Сараз имкон дод ки аз қавму қабоили дигар дониши иловагӣ гиранду ва бо дониши хеш онро синтез кунанд. инчунин ба пешрафту савдову тиҷорати байни қабилаҳо ки як аз роҳҳои марказии он аз Сараз мегузашт, пеш аз ҳама нишонаҳои зерин асос шуданд тахассуси байниқабилавӣ, алоҳида рушд кардани кишоварзӣ аз ҳунармандӣ, аммо дар шакли мутамарказ, тараққиёти қувваҳои истеҳсолкунанда ва васоили истеҳсолот, пешрафти чорводории хонагӣ ва коҳиш ёфтани мавқеи шикор дар ҷомеа, аз худкунии зарратҳои табиӣ ва бисёр чизҳои дигар. ин муҷиб ба он шуда метавонад ки суғдизамин ҳам ба воситаи саразми бостонӣ ба рӯи абречим шомил мегардад. Сараз ин ёдгории ҳазорсалаи Чорусе пеш аз милод калонтарин ва кӯҳантарин осори меъморӣ дар Осия марказӣ буда, дар қисмати ғарбии Панҷакен дар наздикии Марс бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷойгир аст. он 12 сентябри соли 1976 аз тарафи шодравон доктор Абдуллоҷон Итоқӣ кашф гардидааст. ба гуфтаи сарвари пойгоҳи бостоншиносии Панҷакен Сараз, номзади илми таърих Абдурауф Разоқов дар ҷараёни кандани хандакҳои санҷишӣ, омӯзиши маҳалҳои аҳолинишин муайян гардидааст ки масоҳати ибтидои ин ёдгорӣ 130 гектар будааст. мутаассифона то кашф гардидани он қисми зиёдаш ба манзилгоҳ ва чарогоҳ табдил ёфта, ҳоло бошад дар масоҳати 17 гектар доманд густурдааст. кофишои бостоншиносӣ муайян намуданд ки дар ин ҷо бештар биноҳои маъмурӣ, оташкадаву ибодатхонаҳои мазҳабӣ сохта шуда, атрофи онҳоро ҳуҷраҳои хоҷагӣ, растаҳои ҳунармандӣ иҳота карданд. Сараз нахуст шаҳри гузаштагони мо буда, дар он тамаддуни кишоварзӣ, шаҳрсозӣ, ҳунармандӣ тавлид ёфтаву рушд кардааст. бо мақсади ҳифзу нигаҳдории ин ёдгорӣ дар соли 2000 бо қарори ҳукумати мамлакат мамнӯъгоҳи таърихии бостоншиносии Сараз таъсис ёфт ва солҳои 2003-2008 бо супориши сарвари муаззами кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 5 мавзеи он болопӯш ва атрофаш бо панҷара иҳота карда шуданд. достони Сараз дар замони дур ба аҳди бостон, дар гузаргоҳи тамоми корвон гашт барпо шаҳри хуби дилнишин, бо Самарқанду Бухоро буд қарин, соҳибаш буд суғдии овозадор, шӯҳраташ рафти ба ҳар кунҷу канор, роҳи абрешин аз он ҷо мегузашт, буд зебо обу хоку кӯҳу дашт, шаҳри зебое бишуд дар роҳ падид, лаззати нонаш ҳама раҳрав чашид. шаҳр бод шаҳри Саразми бостон, шаҳри зебо лоиқи сад достон, дар миёни шаҳр оташхона буд, дар ибодат мардуми фарзона буд, рӯзу шаб оташфурӯзон будааст, шодии мардум ҳаме афзода аст. аз қазо омад ба сарҳо зилзила, канда карда тору пӯди силсила, ногаҳон гӯё ки чашми бад расид, шуд Сараз аз дидаи мо нопадид, рафт ин шаҳри гароноя ба хок, қалби мардум дар азояш чок чок, бо мурури таърих ин шаҳри кӯҳан, рафт аз ёди тамоми марду зан, рафт аз байн соли беш аз 5000, шуд мубаддал он ба дашти хорзор, соли 76 андар асри 20, дасти таърих инчунин зебо навишт, шуд Ашӯралӣ аз он ҷо раҳгузар, ёфт дар он ҷо яке кӯҳна табар, бурд онро ю ба Исҳоқӣ бидод, табъи олимро табар хеле кушод, шод шуд Исҳоқӣ аз ин боз ёфт, ӯ табар дар даст бар Маскав шитофт, дар ЮНЕСКО таърихашро кофтанд, 5500-ашро ёфтанд, шуд Саразми бостон овозадор, шӯҳрати ӯ рафт бар ҳар як диёр, чун расид даврони истиқлоли мо, гашт пургӯҳ кӯчаи иқболи мо, пешвои миллати шӯҳратчиё,
кард хидматро ба миллат ихтиёр, аз сахояш мулки моддӣ гар шуда, Тоҷикистон боз зеботар шуда. Ӯ саразми бостонро ёд кард, рӯҳи ҳар бигзаштаеро шод кард. Аз ҳама кишвар биёмад меҳмон, то ба чашми худ бибинад ин макон. Офарин бар ҷамъи азми пешво, кордониҳою назми пешво. Нуралӣ дорад ба номаш ифтихор, умри ӯ бошад ба олам 100 000. Тоҷикистони азизам шод бош, то абад поянда бош, обод бош. ба нақшу гулдӯзиҳои рӯи матоъ офаридаи хиромон мен гариву мегӯӣ, зиҳи олами зебоӣ, сано бод ба занҳои ҳунарманд ба панҷаҳои нозуки зебоофар. тамошобинони азиз, барномаро бароятон Фирӯза Одилзода ва Хаём Ҷӯраев омода ва пахш карданд.